дар рӯзи баргузории аксияи тозагии соҳил дар шаҳри ҳисор ҳар як шаҳрванд баромада тозагиро аз хонаву маҳал ва ҷойи кори худ оғоз намуданд. доираи васеъи кормандони ташкилоту муассисаҳо, ҷавонони фаъол ва сокинони шаҳри ҳисор дар ин маърака сарҷамона иштирок доштанд. мавриди зикр аст ки аз ҳудуди минтақа канали калони ҳисор ва дарёҳои хонақову кофарниҳон мегузарад ва тӯли дарозии онҳо зиёда аз 150 километрро ташкил медиҳад. дар баробари он ки тавассути ин каналҳо ба заминҳои кишоварзӣ обёрӣ карда мешавад, баъзе минтақаҳои аҳолинишин оби дарёи хонақоро ҳамчун оби тозаи нӯшокӣ истифода мебаранд. аз ин хотир тоза намудани соҳили ҷӯю каналҳо ва дарёҳои минтақа аз партовҳои истеҳсолию маишӣ кафили саломатии ҷомеа мебошад. дар аксияи тозагии соҳил дар деҳаҳои соҳилҳои дарё, хусусан деҳаи Латахорак, Арбобӣ, Мергон, Гулдарат, Чангоб ва дигар деҳаҳои ҳудуди ҷамоат шумораи зиёди одамон барои тоза намудани соҳилҳои дарё баромаданд. мо сокинони ҷамоат деҳоти хонақои кӯҳӣ кӯшиш менамоем ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як дастовардҳои сазовор пешвоз гирем. мақсади гузарондани аксияи тозагии маҳал ва соҳил пешгирии ифлосшавии соҳили дарёву каналҳо, ҷалби ҳарчи бештари шаҳрвандон дар тоза нигоҳ доштани он, баланд бардоштани тарбия ва маърифати экологии сокинон, тарғиби ҳифзи табиат, пешгирии ифлосшавии манбаъҳои оби тозаи нӯшокӣ ва бартарафсозии партовҳои маишию истеҳсолӣ дар муҳити зист мебошад. имрӯзҳо дар ҷамоати деҳоти Мирзо Ризои шаҳри Ҳисор ҳашарҳои умумӣ бо ҷамъи тамоми қишри ҷомеа рафта истодааст ба муносибати дар сатҳи бисёр хуб ва олӣ ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҳамин хотир имрӯз дар ҳама деҳаҳо ҷӯйбор тоза кардан, ниҳол шинондан ва ҳамчунин ободу зебо кардан, ранг кардани деворҳо ва ҳамчунин дар даромадгоҳҳои деҳаҳо бунёд кардани дарвозаҳои рамзӣ ва инчунин ба тартиб даровардани маҳалла, хонаҳо, мактаб ва ҷойҳои ҷамъиятӣ ва хулоса ки дар ҳама самтҳое ки барои дар ҷамъияти мо, дар фаъолияти ҳаёти деҳоти мо зарурат дорад, корҳои ободонӣ, созандагӣ рафта истодааст. ба гуфтаи масъулин аксияи тозагии маҳалу соҳил дар шаҳри Ҳисор минбаъд ҳар рӯзҳои истироҳат гузаронда мешавад. ҳадаф аз роҳандозӣ кардани ин иқдом рафъи камбудиҳои ҷойдошта, ободу зебогардонии кӯчаву хиёбонҳои минтақа ва дар сатҳи баланд таҷдид намудани ҷашнҳои бузурги милливу таърихии кишвар мебошад.